духтари ҳамсоя. Отона ёрдам чӣ? Фирӯз, усу ба ягон кас мебинам. Даи дараи чӣ канисти ту гап занем? Чӣ мегӣ? Ман газеларо барои тура гирифтам. Раҳмат. Беози май сумана сартум. Да бара суман, брав. Дина чӣ бана бир омадӣ? Охи Дина, да хона мо ову буд, намедонистем чӣ баҳона када бро. Ча шав соата чанд хоб мерава? Ҳами очама ки хоб бурд, ранги ҳар дафъа свети оғлу моро дубор гирён мекунем, мекушем ва биё. Кузичаи ман киҷош дари хинаки бо ира биков. Во, и духтари ма қатъи сағира чикор мекуна дар иҷа? Зулайхо? Чикор мекунӣ ту дар иҷа? Очаҷон ба сари ов омадам. Эру та сиёсати дудхолияй ку? Пеш бидро хона, ба вақати гап мезанам. Сағираи лаънатӣ, ман дигар тура дар гирди духтарам набинам. Пеш бидро. Холай Гулбиби, бия дигар гӯспандота қатъи бизод хидам пода баро. Ай хитам безорам, ай гӯспанд нигоҳ кунитам. Сағира дар гирди духтарам набинам та. Бая баклашкаҳо фребуд када? Ҳоз ман дар хона қатъи гап мезанам. Бё рафтем суман. Ай ти намону. Як крила калиш мекунӣ 4 баллона капота полни алиш Тем драндулети безор кади. Ма хай рафтим е. бача гиҷо мерав бия 4 минутак беян холи бо ҳамин сошава хидат медаҳӣ меоӣ гиҷо Не ҷо мерам миомози. Ма биё. беохӣ И бача куҷо шид? Кумша барси, онаи меазнат. Нади чун? Ча каде? Чӣ қадер омадӣ? Эй бачаҳо намондаанд мара охӣ. Ман як қадам охӣ. Нози хидам гарм мекунад. Ранги удофане. Удоф бори мошон када будам. Хаку иҷа биё. Я чояки гармаки дига тонам биёрам. О, пай Гулбиби, я чои гармон биёре. Ай очам. Сағираи паданалат. Тез хона дроз ман медонам тура чикор кунам. Сағираи пойлиҷ як бор дига қатъи духтарам мебинамуд, почота мешиканам. Мара шарманда каданӣ, ҳа? Мехоҳӣ ҳама қишлоқ бигӯ ки духтари Гулбиби беота калон шид, шави дароз пушти оғило қатъи қаплонош мегардам? Не очаҷон. Матра ба азобо беота калон кардам. Пага матра хеле намемонам. Хосгород меоянд, матра шумету мерай. Ман намемонам ки ӯ сағираи пойлиҷ биёяд тура бигира. Не оча, беғарзи Фирӯз мада дига ҳеҷ кадар кор нест. Ҳеҷ ка нагуфта. Саҳар тайёр шав, хосгоро меоянд. Ман ҳеҷ вақт тура да ӯ сағира наметавам. Тамом, саҳар тайёр шав, ман гапи мезадагӣ қайти надорам. Хез рав. дадан арӯсаби кинояе бин ҳайф шид арӯсаби Салом Фирӯз. Салом Самира. Дай гузарои мо. Меҳмонӣ омадам кати бачаямам. салом алайкум Салом алайкум. Ай Самира. Ай Зулайхо. Кай омадӣ? Надидам хонаи шумо рафта сафтам ки Фирӯза дидам. Хай рафтем хона. фирӯз и сартило кия Духтари холаи Зулайхо. сағирам рахватит кардаги Чӣ песахо? Тинҷе. Духтари холам ба бачаи амаша хозгорӣ меомадай. Ба чӣ кор мекунӣ? Ман намехоҳам. Ман мехоҳам зани ту бошам. Бия бугрезаем. Ман мехоҳам қатъи ту бошам. Фирӯз? Ман туро ёд кардам Фирӯз. Ту маро ёд кардӣ? Мара гӯш ки Самира бори чӣ шав тихеле кадӣ? Охир бедарак шудӣ, на занг мезанӣ, на менависӣ. Самира охи чизе буд гузашт тамом. Я беақлӣ буд. Ман ту намешем. Я бур хутаби, мара бӣ.
خیلی نگو جان. زلیخا Салом алейкум, бачо. علیکم سلام اینجا در اون جو کافه نیسته؟ ساغره بعضا وقت مو سوید نداریم کافه گفتش تایی نه شوخی میکنه رحم دادنتی شما خواهی صحبت کردن گیره از من میه Ма тамоми астиматата бахшидам. Ти нисбати ман ноақӣ кардӣ. من چی کردم؟ Овозта паст кард. Ту гуфтанӣ байни ту Самира ҳеч набуд. بین ما هیچی نبود انسان. Чизе буд набуд ки ман розӣ шидам. در چی روزی شدی؟ даъмо хостгорӣ омадагим ман розӣ шидам. تا عقل داری؟ паноҳ ба худо. таксӣ ҳаштай نه پای تاکسی زلیخا фирӯз بعد یه قدر سال راستی امید نداشتم که ترمیم чӣ ҳол дорӣ таксӣ кор мекунӣ نه من گادزیلا دا کار میکنم باز بس یاد دارین да ёд дорам гуфти очам ба як гадила дил маёфта будӣ акоз ями магазине да бор мебарам ам гадзилара шаҳри қишлоқ да хизмат корот хуб яъне اوه май шанбагӣ баъди ифтор рӯза хизмати язнара мекунем ҳай зиндагӣ чӣ хабар хуб не меҳру муҳаббат надидам албатта вале зар заргардонам ман ҷудо шудам фирӯз фурӯкуш зулайхо аниқ баъд аз ин қасо тақдир моро бору бару не ман қайти самира хушбахтам ба ҳазур ина дарта уфтада ҳамин хел ишқи аввалтон бар бигардаву биёяд чӣ кор мекунем ранги мая гадзилаш метавонӣ тамом ё дар кам менависем